салому дуруд ба мухлисони барселона ва канали БАРСЕЛОНА. имшаб бозии ҷавобии марҳилаи плей-оффи лигаи аврупо байни дастҳои наполи ва барселона баргузор мегардад. бозии якум бо ҳисоби 1-1 анҷом ёфт ва имшаб яке аз ин дастҳои лигаи аврупоро тарк хоҳад кард. имрӯз мо дар бораи вазъи дастҳо пеш аз бозӣ пурра бароятон маълумот медиҳем. бародарон, хоҳиш аз он нафароне ки то ҳол дар телеграм ва инстаграм канали БАРСЕЛОНА обуна нашуданд, ҳам дар телеграм ва ҳам дар инстаграм қариб ҳар рӯз аз 30 хабар зиёд дар бораи барса бо забони тоҷикӣ мебарояд. агар хоҳед ки аз хабарҳои дастаи дӯстдоштаатон пеш аз ҳама огаҳ бошед, то даромада бо мо ҳамроҳ шавед. ссилкаи телеграм ва инстаграм ҳам дар описания ва ҳам дар комментарияи ин видео. ҳазор раҳмат. акун дар ягон ҷо позаи ёнбошро гирифта таксариҳоро баланд гузоред ки давомаш как всегда мошни мегузарад. дӯстон, турнири аврупоӣ давом дорад. акнун навбат ба бозии ҷавобии лигаи аврупо расид. зенити ки дар майдони худ мағлуб гардид, акнун ба меҳмонӣ бетис меравад. Боруссия Дорунд баъди мағлубияти шармандавор дар хонаи худ нияти камбек кардан дар Рейнҷерс дорад. дар бозии асосии имшаба Барселона кӯшиш мекунад ки бар Наполи ғолиб барояд. оё каталониҳо метавонанд ба даври яккашниҳоӣ бароянд? тамошои ин ва дигар бозиҳоро шумо метавонед бо 1х ҷолибтар кунед. регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди БАРСЕЛОНА. ссилкаи бозӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. баъди даъват намудани Лучано Спалетти дар оғози мавсим, Наполи билохира барои унвони қаҳрамонии скудетторо соҳиб шудан умеди калон бастанд. қаҳрамон гардидан дар серияи Италия мақсади асосии Наполи аст ва барои ин унвон айни замон бо ду дастаи шаҳри Милан, Интер ва Милан мубориза бурда истодааст. ҷадвали бозиҳои Наполи дар моҳи феврал хеле мушкил барояшон пеш омад. баъди мусовӣ бо дастаи Интер ки онҳоро аз мақоми аввал маҳрум сохтанд, бо яке аз топ дастҳои Аврупо Барселона низ дар меҳмонӣ мусовӣ намуданд. бозии аввали онҳо бо Барса нишон дод ки Наполи имкон дорад то барои мусобиқотҳои аврупоӣ низ дар баробари чемпионати Италия мубориза барад. аммо оё онҳо тамоми қувваи нерӯи худро барои ҳарду мусобиқот масраф месозанд ё ин ки не? инро бозии ҷавобии онҳо бо Барселона нишон медиҳад. ҳайати футболбозони Наполиро дар қиёс бо дигар дастҳои Италия пурра метавон гуфтем ки рақобатпазир аст ва дар мавсими имсола онҳо метавонанд ақаллан дар яке аз ин мусобиқотҳо ҳадди аққал унвони қаҳрамонӣ ба даст оранд. дар бозии охираш Наполи бадбахтона барои Лучано Спалетти бо яке аз аутсайдерони серия А дастаи Кальяри мусовӣ кард. ин имкони хубе буд барои Наполи, зеро метавонист мавқеашро дар ҷадвали мусобиқоти дохилии Италия бозам беҳтар намояд. аммо қариб буд ки аз ин даста мағлуб мешуданд ва танҳо ба шарофати Давид Оспинаи таҷрибадор ки чандин маротиба онҳоро аз гол хӯрдан наҷот дод, Наполи ҳисоби бозиро дар дақиқаи 87 баробар намуд. яке аз лидерони даста Лоренсо Инсини баъди анҷоми ин мавсим Наполиро тарк мекунад, зеро бо яке аз дастҳои МЛС қарордоди пешакӣ ба имзо расонидааст. барои ҳамин бояд онҳо дар ҳамин мавсим фурсатро аз даст надода то охирин нафас барои натиҷаҳои назаррас мубориза баранд. сараввал мақсади асосии онҳо имшаб шикаст додани Барселона мебошад ки Наполи хеле ҷиддӣ барои ин омодагӣ гирифтааст. каталониҳо дар ҳолати аз нав барқарорсозии даста ва ташаккулёбӣ ҳастанд. баъди сармураббии даста гардидани легендаи собиқи Барселона Хави Эрнандес, натиҷаҳои даста беҳтарин набошад ҳам қаноатбахшанд. Барселона айни замон дар ҷои чорumi мусобиқоти Ла Лига қарор дорад. дар бозии охираш бо дастаи Валенсия дар меҳмонӣ Барселона ба дастаи ҳарифон 4 гол зада рақибро бо ҳисоби 4-1 шикаст дод. баъди он ки чандин ҳолатҳои гол заданро дар бозӣ бо Наполи ҳамлагарони Барселона истифода карда натавонистанд, бо дастаи Валенсия баръакс аз фурсатҳои гол задан хуб истифода карда рақибро торумор намуданд. ҳамлагари нави каталониҳо Абамеянг дар ин бозӣ хетрик намуд. маъз суханҳои Хави ба футболбозон баъди бозӣ бо Наполи таъсир расон ки онҳо Валенсияро шикаст доданд. хотиррасон менамоянд ки баъди мусовӣ бо Наполи Хави ба шогирдонаш гуфт ки агар мо чунин бозие ки имрӯз нишон додем ҳамин гуна давом диҳем, дар томи бозиҳои минбаъдан 90% рақибонро шикаст медиҳем. дар ҳақиқат Барселона Наполиро на камтар аз ҳисоби 4-1 бояд шикаст медод, вале аз чандин ҳолатҳои гол задан Ферран Торрес истифода карда натавонист ва бо гиря майдонро тарк кард. пеш аз бозӣ бо Наполи Хави бо шогирдонаш як рӯзи истироҳат дод, вале бо вуҷуди истироҳат доштанашон ба тамрингоҳи бошгоҳ 9 нафар футболбоз барои машқҳои иловагӣ ва омодагӣ барои бозии Наполи ҳозир шуданд ки чунин муносибати футболбозон Хавиро дар ҳайрат гузошт. ин ангезаи футболбозони Барселонаро барои шикаст додани Наполи нишон медиҳад ки онҳо барои ислоҳ кардани иштибоҳу хатогиҳое ки дар бозӣ
бозии аввал роҳ доданд, тамоми нерӯяшонро дар бозии ҷавобӣ сарф мекунанд. дастаи Наполи дар тӯли таърихаш ягон бор дар бозиҳои плей-оффи мусобиқатҳои аврупоӣ баъди мусовӣ дар бозии аввал шикаст нахӯрдааст. Наполи 12 маротиба баъди мусовӣ дар бозии аввал рақибро шикаст дода ба даври дигар гузаштааст. барои Барселона ин бояд хеле мотиватсияи баланд бошад ки рекорди онҳоро имшаб шикананд. айни замон дар се мавқеи футболбозон барои ҳайати асосӣ шубҳа вуҷуд дорад. муҳофизатгари канори рости ҳайати асосӣ Сержино Дест ё ин ки Мингеса, муҳофизатгари марказӣ Гави ё ин ки Френки де Йонг ва ҳамлагари канори АДАМА ТРАОРЕ ё ин ки УСМАН ДЕМБЕЛЕ. Ферран Торрес дар ҳамаи бозиҳо иштирок карда, ҳоло ягон маротиба истироҳат накардааст ва варианти иваз кардани ӯ низ дар ҳайати асосӣ вуҷуд дорад. ба фикри шумо дӯстон, Хави бояд кадоме аз ин футболбозонро дар мавқеҳояшон интихоб намояд ва Барселона бо кадом ҳисоб ин дафъа Наполиро шикаст медиҳад? ҳатман фикрҳои худро дар комментария нависед. ин барои мо хеле муҳим аст. аммо дӯстон, дар ҳама ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барсатиҷиро дастгирӣ кунед. дастгирии шумо пешравии мо. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бачаҳоча, дар паноҳи Аллоҳ.